Ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Нокаут.tg қарор доред ва мо имрӯз оиди пешгӯӣ ва прогнози ҷангварон дар муҳорибаи асосии турнири UFC 272 миёни Колби Ковингтон ва Хорхе Масвидал гап мезанем. Аз ҳамин хотир дар ягон ҷо ба ҳузур шуда лайка зеркунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Ва пеш аз саршави видеоролик дӯстони ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ба саҳифаи расмии Инстаграми мо обуна шавед, чунки ҳамарӯза хабарҳоро мо аввал дар Инстаграм пешкаш мекунем, пас аз он бошад дар YouTube. Ссилкаи Инстаграм дар описанияи видео ва комментарияи закрепишуда қарор дорад. аллакай ҳамин ҳафта рӯзҳои истироҳатӣ яке аз турнири калон ва беҳтарин моҳу шуморо интизор аст ки муҳорибаи асосӣ миёни ду ҷангвари вазни ниммиёна Колби Ковингтон ва Хорхе Масвидал баргузор мешавад. хотиррасон мекунам ки ҳар дуи ҷангварон якчанд сол пеш бо ҳам дӯсти наздик буданд, аммо пул роҳи дӯстонро гирифт ва ҳамин тавр муносибати ҳар дуи ин ҷангварон қатъ гардид. аз ҳамин хотир ин муҳориба ба моҳу шумо ваъда медиҳад ки як муҳорибаи тамошобобу диданӣ мегардад. ғайр аз ин дар турнир бародари хурдии Ҳабиб Умар Нурмагомедов бо Брайан Келлехер набард мекунад ва ҳамчунин аз дастаи Ҳабиб Тагир Уланбеков низ муҳориба дорад. ғайр аз ин дар карди асосӣ Рафаэл дос Аньос бо Ренато Моикано, Эдсон Барбоза бо Брайс Митчелл ва ҳамчунин Кевин Холланд бо Алекс Оливейра набард мекунанд. хуб, акнун мегузарем ба прогнози ҷангварони UFC дар ҷанги Колби Ковингтон ва Хорхе Масвидал. прогнози Кевин Ли: Масвидал ғолиб мешавад. ман намедонам бо чӣ усул, аммо ӯ ғолиб мешавад. ман боварӣ дорам ки ӯ ин корро карда метавонад. Рашад Эванс: ман пешгӯии худамро ба Ковингтон медиҳам. Кайл Докерс: ман мухлиси ашадии Колби ҳастам ва ман фикр дорам ӯ бе ягон мушкилӣ Масвидалро ба хоби ширин равон мекунад. Ҷек Хермансон: ман фикр мекунам ки Масвидал аз уҳдаи Ковингтон баромада наметавонад. Колби бошад ҳамеша прессинг кардан мегирад ва аз ҷиҳати физикӣ ба тарафи ӯ ҳамла мекунад. Бенейл Дориуш: Хорхе Масвидал бо усули нокаути техникӣ. Рэй Борг: ман аз тарафи Колби мухлисӣ мекунам. Масвидал дар ҳолати партер ягон кор карда наметавонад. умуман ӯ дар ин муҳориба ягон навигарӣ нишон дода наметавонад. Конор Макгрегор: бачаҳои азиз, шумо худатон медонед ки аллакай дар ин муҳориба кӣ ғолиб мешавад. дар ин муҳориба албатта Колби Ковингтон ғалабаро ба даст меорад. инро ман ба шумо ваъда медиҳам ва шумо инро мебинед. Камаро Усман, чемпиони вазни нимёнаи ташкилот: ман ба он боварӣ дорам ки касе ки агар ақлашро дар ҳолати ҷанг ба кор барад, пас ӯ бартарии зиёдро соҳиб мешавад. мо аллакай дида истодаем ки киро ғолиб шуда истодааст. ман мехоҳам бигӯям ки Колби дар баъзе ҳолатҳо аз Масвидал дида беҳтар аст. мисол дар трешток Колби аз Масвидал дида беҳтар аст. барои он ки Колби аз ҳеҷ кас шарм намедорад. ӯ омода аст ки аз ҳад зиёд гузаронад. ӯ ба ҳамаи кор омода аст. ҳатто омода аст ки барои Масвидал бимезад. ӯ ба хотири реаксияи лозимӣ ва пули даркориро соҳиб шудан ба ҳама кор омода аст. дар ин муҳориба бо қарори доварон Колби ғолиб мешавад. чемпиони пешинаи вазни сабуки UFC Ҳабиб Нурмагомедов: медонед чӣ? ин ҷангварон дар сояи худ беҳтаринанд, аммо ба ман Колби писанд нест, чунки ӯ мисли Конор хислати хуби одамӣ надорад ва барои пул шуда рақиби худро ҳурмат намекунад. аз ҳамин хотир дар ин муҳориба агар Масвидал бо нокаут корро анҷом надиҳад, пас бо қарор яковозаи доварон Хорхе ғалабаро ба даст меорад. ин фикри шахсии ман аст. хуб дӯстон, акнун лаҳзае фаро расид ки шумо мехостед фикри шахсии ман ва прогнози манро дар ин муҳориба шунавед. прогнози ман дар ин муҳориба дӯстон Хорхе Масвидал мебошад. чӣ гуна ки Ҳабиб қайд кард, Колби ягон гуна хислати одамӣ надорад ва барои пул шуда рақибони худро пас мезанад. аз ҳамин хотир прогнози ман Хорхе дар ин муҳориба ғолиб мешавад, чунки Масвидал хислати ба нокаут равон карданро дорад ва шояд ки мисли Бен Аскрен Колбиро ба нокаут равон кунад. хуб дӯстон, шумо чӣ фикр доред? прогнози шумо чӣ гуна аст ва дар ин муҳориба шумо киро мухлисӣ мекунед? ҷавоби худро ҳатман дар зери видео нависед. ман шахсан худам ҳамаша мехонам ва беҳтариношда лайк мемонам. ва дӯстон, боз як чиз дигар, агар прогнози шумо дуруст барояд, мо баъд аз муҳориба прогнози шуморо дар видеообзори ҷанг пешкаш мекунем. аз ҳамин хотир бо боварӣ дар зери видео натиҷаи ҷангро нависед. баҳри пешравии Нокаут.tg лайкаша тақати занед ва зангулачаро барои видеои навбатӣ гирён кунед, чунки ҳамавақт хабарҳои ҷолибро мо пешкаши шумо мегардонем. то видеоролики навбатӣ, хайр.